соҳаи тандурустӣ дар даврони солҳои соҳибистиқлолӣ ба тадриҷ рушд намуда, дар ин замина беморхонаҳои марказии шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон низ бо таҷҳизотҳои муосири тиббӣ таъмин гардиданд. мо ҳоло қарор дорем дар беморхонаи марказии шаҳри Леваканд ва дар ин ҷо табибон ва ҷавонони соҳибистеъдод фаъолият менамоянд, ки дар беҳтар гардидани хизматрасонии тиббӣ саҳми арзанда мегузоранд ва яке аз онҳо Ҳусейн Саидзода аст, ки маҳз вориси аслии Сино аст. фароҳам гардидани шароити хуби хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ, таҷҳизонидани дастгоҳҳои муосир ва таъмири хушсифати тамоми шӯъбаҳои муолиҷавӣ дар беморхонаи марказии шаҳри Леваканд маҳз аз иқдомҳои шоиста ва саривақтӣ буда, муҳайё гардидани чунин шароитҳои арзанда имкон медиҳад, ки солимии ҷомеа таъмин гардад. ин ташаббусҳои созанда бо роҳбарии сартабиби беморхона Ҳусейн Саидзода роҳандозӣ шуда, чунин иқдомҳо шоистаи дастгирист. Саидзода Ҳусейн аз ҷумлаи табибони соҳибистеъдод буда, дар баробари роҳбарӣ ҳамзамон табиби ҷарроҳи кӯдакон аст. Ҳусейн Саидович яке аз табибони муваффақ дар соҳаи тиб мебошад. аз рӯзҳои аввали фаъолияти кориашон, ки дар беморхонаи марказии шаҳри Леваканд ҳамчун муовини сартабиб оид ба корҳои муолиҷавӣ фаъолият мекарданд, ки хело фаъолияти пурсамар доштанд ва дар самти табобат ҳамчун мутахассиси ҷарроҳи кӯдакона, ки хело беморон аз дастони инҳо шифо ёфтанд ва фаъолияти хуб нишон доданд. ва аз соли 2023 то ин ҷониб бошад ҳамчун фаъолияти ба ҳайси роҳбари, яъне ки сартабиби беморхонаи марказӣ фаъолият менамоянд ва дар даврони фаъолияташон бошад дар беморхонаи марказии шаҳри Леваканд фаъолияташон хеле назаррас мебошад. хатмкардаи донишгоҳи тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино буда, 3 сол дар шӯъбаи ҷарроҳии кӯдакона дар беморхонаи клиникии вилоятӣ ба номи Бурим Воҳидов ва беш аз 2 сол муовини сартабиб оид ба корҳои табобатии беморхонаи марказии шаҳри Леваканд кор кардааст. бо дастгириҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавонон имрӯз дар саросари беморхонаҳо ва марказҳои саломатии ҷумҳурӣ ва дар марказҳои хусусии ҷумҳурӣ хело як фаъолияти хуб доранд ва бо дастгириҳои бевоситаи пешвои муаззами миллат, ки барои писарбачаоне ки дар деҳот зиндагӣ иқомат мекарданд ва тариқи квотаи президентӣ имрӯз бисёр ҷавонон ба донишгоҳҳои бо нуфузи ҷумҳурии Тоҷикистон таҳсил мекунанд ва ман низ яке аз он ҷавононе ҳастам, ки тариқи квотаи президентии ҷумҳурии Тоҷикистон донишгоҳи давлатии тиббӣ ба номи Абуалӣ ибн Синоро хатм намудам ва имрӯз ба ман як вай хело хуб аст, ки дар зодгоҳи худам ҳамчун сартабиби беморхонаи марказии шаҳри Леваканд фаъолият мекунам. маҳз дастгириҳои рӯзафзуни давлату ҳукумати кишвар буд, ки ин табиби ҷавон бахши интернатураро бо ихтисоси ҷарроҳи кӯдакона солҳои 2016-2017 дар маркази тиббии ҷумҳуриявии шаҳраки Шифобахш хатм карда, айни ҳол унвонҷӯи бахши дуюми кафедраи ҷарроҳии кӯдаконаи тиббии донишгоҳи давлатии тиббии Тоҷикистон ба номи Абуалӣ ибн Сино аст. طول 10 سال است که با سیدزاده حسین همکار هستیم. افتخار از این شخص میکنیم که چنین طبیب غمخوار، چنین فرد غمخوار که با بیماران، با کارمندان مناسبت خیلی خوب دارد. имрӯзҳо саҳми табибони ҷавон дар пешбурди тамоми соҳаҳои ҳаётан муҳими ҷомеа ба соназаррас аст. таъмири пурраи шӯъбаҳои муолиҷавӣ ва ҳуҷраҳои ёрирасони беморхонаи марказии шаҳри Леваканд аз ташаббусҳои саривақтии ин табиби ҷавон маҳсуб меёбад. дар самти дастгирӣ намудани табибони ҷавон ва мутахассисон ба ҷои кор таъмин намудан ва таъмиру таҷҳизондани беморхона бо таҷҳизотҳои муосир ва таъмири шӯъбаҳо бошад, дар рафти фаъолияташон ба мо маълум мегардад ва дар даврони роҳбарияти Ҳусейн Саидович бошад, қариб ҳамаи шӯъбаҳои беморхона пурра аз таъмири капиталӣ бароварда шуданд ва аз тарафи вазорати тандурустӣ таҷҳизотҳои тиббӣ ба беморхона ворид гардид, ки имрӯз мутахассисони шӯъбаҳои ҷарроҳӣ ва шӯъбаҳои амрози дарона таваллудӣ бошад, аз дастгоҳи эндоскопӣ истифода мебаранд ва бо усулҳои муосири замонавӣ табобатро пеш бурда истодаанд.
عین حال در ساحه تندرستی و حفظ اجتماعی اهالی جوانان به حیث عالم، راهبر، جراح کار و فعالیت دارند که باعث افتخار است. فضای آباد و آسوده وطن عزیزمان جایگاه سیاست دولتی جوانان را همچون کشور جوانی و جوانان در محور سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان قرار داده است. طور مشاهده گردید بیمارخانه مرکزی شهر لوکند با دستگاه‌های معاصر طبی از جمله دستگاه اندوویدیوجراحی، اولتراسادای بیمارخانگی معاصر، دستگاه رقمی رنگینی، دستگاه نفس‌دهی صنعی، اینفوزاماتور، دستگاه کاردیو کامپلکس و دستگاه تامین اکسیژن طبیعی تامین گردیده است که به بیماران شرایط خوبی طبی فراهم گردیده است. هر یک بیماری که به بیمارخانه می آیند از کار و کردار این مردینکو جراحی کودکانه میکنند، هم جراحی کلان سالان رو میکنند، همه مزاجان از اینها راضی هستند. ما افتخار میکنیم که یک جای با انامین سرطبیب یک جای کار میکنیم و ما بسیار چیزهایی رو که نمیفهمیدیم و ما فهماندگی بسیار کردن و ما فخر میکنیم که امروز ما همین خیلی طبیب و سرطبیب جراحی های بهترین رو داریم. با مقصد تامین سالمی اهالی در برابر بنیاد و با نوترین تجهیزات و لوازمات طبی تامین نمودن مؤسسه‌های صحوی، اینچنین بهر فعالیت طبیبان جوان شرایط و امکانات مساعد فراهم آورده شد. حسین سعیدزاده از وارثان اصلی سینا محسوب یافته همزمان از جوانان آبادگر و بنیادکار شناخته شده است. طور این طبیب جوان میگوید جانبداری سیاست عاقلانه و دوراندیشانه رهبریت دولت و حکومت مملکت بوده، من بعد نیز کوشش به خرج میدهد که در تطبیق سیاست سالمی اهالی سهم نظر اصلی خویش را گذارد.